арматураҳои тоҷикӣ барои сохтмони биноҳо тамоми размерош ҳастай. Маркаш аддсадай барои монолит ва бетони фундаменти хона 100% мешавад. То 5 ошонара гарантия дорад. Размерош ай размери 8 сар меша, 8 мм. 1 метрш 3 сомону 10 дирҳам меғалта қати даставкаш. Баъд дорем размери 10 мм. 1 метрш қати даставкаш 4 сомону 20 дирҳам меғалта. Баъд размери 12 астай, метриш 5 сомон қати даставкаш. Баъд размери 14 ҳастай. 14 ака тоҷикӣ мегӯянд, танаш печати 14 дора, неки ранги расиски 14 намебирояд. метриш 6 сомон қати даставкаш. баъд размерои 16 астай. 16 метриш 7 сомон қати даставкаш меғалта. размери 18 ҳастай. 18 метриш қати даставкаш 8 сомону 50 дирҳам меғалта. размери 20 ҳастай. метриш 11 сомон қати даставкаш меғалта. размерои баъд калонтарак 22 24 ҳастай. хай урам аму метриш 12 сомону 50 дирҳам, як намудаш 14 сомон, 1 метрш меғалта. мисол ин нархҳо қати даставкаш ай дарини ҳами шаҳри Душанбе ва дигар ноҳияҳо даставка мекунем. агар ба арзе боша бисёртар боша даставка мекунем. мошино ҳастай мебаранд метиҳантон, метонем боқимондаи сумша маблағша аямусу да даст шофир равон кунем. ин ҳами рақамҳо да занг бизанен, иншоалло заказ кунен, саргардон нашуда метонен бортона да ҳамун ҷои чи гирен. не ки пешакӣ ҳамада мегӯм ки ин арматури Тоҷикистон ай. размериш ба размери стандарти Россия ҷавобгар нест. масалан размери 16 баробар ба 12 стандарти Россия. баъд размери ҳастай размерои не баъзе намуд 14 ғавс меган, урам баробари 12 российския, граммош баробари грамми 12 российския. хайр арматури тоҷикия не ки барои сохтмони то 5 ошона 100% гарантия дорад. ягон мушкилӣ намешавад иншоалло.